ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom Tj. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 13 ноябри соли 2021 1000 рубл 155 сомониву 60 дирам, $100 1129 сомониву 75 дирам. Дар имрӯзанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ пешкаши шумо мегарданд. Аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра нархҳо аз 50 000 сомонӣ сар мешаванд. Хонаи кредитам ҳастай 50% шаҳозӣ, 50% дигаша баъд кам месупоред. Боз дута духонагаи тайёр ремонтош хатӣ бо нархи ҳамагӣ 200 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе ҳаст. Аз дигар шаҳрҳоям вариантҳои арзону беҳтарин бисёрай. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар корай. Бисёри бад гап намезанем, рафте. дӯстони азиз, магазини фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, бозори Фаровонда 3x3 мебошад, яъне 9 метри квадратӣ. 100% магазин дӯстони азиз, ҳамаш беҳтарин мебошад. Нархаш 65 000 сомонӣ. Боз муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране WhatsApp имо доранд. соҳибаш хоҳиш мекунад ки ҳамон WhatsApp имода занг занед, чиба ки бисёр вақт мешавад ки гап задан наметавонанд, вақт ёфтанд худшон зангтон мезананд. марҳамат дӯстони азиз. боз аренда ҳам дода мешавад. аз номи канали Dom Tj гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Деваштич, пештара Ғончӣ, дар вилояти Суғд ҷойгир аст. ҳамин ноҳия ду хонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад. нархаш 120 000 сомонӣ савдоам мешавад. ва дӯстони азиз, то ин вақта ягон бор аз ноҳияи Деваштич ягон хона пешкаш накардагӣ будем. ин якум бор мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 49 метри квадратӣ. шуморо метавонем ба ҳазур ба ду хонага табдил тиҳен дар 8-ум ошонаи бинои навастройка. хона беремон мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар Гулистон, наздики молодёжный театр, яъне театри ҷавонон. ҳамун территория цирк мебошад. дӯстони азиз, хай ҷош бениҳоят ҷои хуб. навастройка ширкати сохтмонии ҷедмм Агро Россия Таҷикистан сохтестай. аҳни ҳол дом дар ҳолати катлаванай 2023 солда месупоранд. як блок 18 этажа мешавад ва ду блок 16 этажа. дӯстони азиз, хона кредитам, яъне рассрочкаам дода мешавад то 15 моҳа, яъне 50% суми хонара ҳозир метиҳен, 50% дигаша то 15 моҳа бояд супорен ва мошинам қабул мекунанд, яъне мошин метиҳену боз айболош сумам бояд тиҳен. дома бо маҳсулотҳои бо сифат сохта мешавад. ба гуфти соҳибаш нархи хона бошад 210 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад агар суми хонара ба пуррагӣ супорен. дар дом 3 та лифт мешавад ва хона сари роҳ мебошад. сари роҳ мешавад яъне. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Куруксой. фундаментош рехтагиай 5 сотиқ замин, 4 дар хона калидор, ҳамомаш дар дохил мебошад. нархаш 50 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. срочна фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳои Россия бошад. дӯстони азиз, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар республика Мордовия, дӯстони азиз, Кадошкинский район, село Большая Поляна. дар хона кухни, газ, свет, ов, отопление ҳастак. алоҳида 15 метра сарай, анҷомхона, гараж ҳаст. 15 сотиқ замин ҳавлӣ мебошад. боз 40 сотиқи дигар агарод дорад пешшуда. мактаб, магазин, масҷид ҳамаш дар наздикиш. нархаш ҳамагӣ 450 000 рубли русӣ, сомонӣ ва доллар дар рӯи экранаи дӯстони азиз. боз савдоам мешавад агар харидорӣ аниқ бошад.
аз Москва 530 километр дур мебошад. 3 дар хона дора. Марҳамат дӯстони азиз. рақамҳои соҳибаш WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Южнида. 1.5 сотих замин, 2 дар хона бо кухни, подвали 3x3 мебошад дӯстони азиз. 9 метра яъне. об, свет бе проблема, документош 100%. ремонти нав дорад, бо чизош қатӣ фурӯхта мешавад, яъне мебел, стиралка, кондитсионер меистанд. нархаш $24500 бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. имо WhatsApp ҳаст дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 5 хонага квартира бо масоҳати 103 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ дӯстони азиз. 46 микрорайонда қарор дорад. пеши Садик, гимназия, мактабҳои русӣ, тоҷикӣ ҳамаш наздик мебошанд ва хонаам наздики роҳ ҳаст. отопления ҳаст. нархаш 580 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои 4844 WhatsApp имо доранд. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, аз бозор 4 километр дурай, 5 сотих замин, 4 дар хона бо ҳамом, кухниш дар дарун шай. участка маҳкамай, нархаш 60 000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳои 557 21 31 31 имо WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, поёни автодром назди ҷамоати деҳотии Кӯлоб. хона дар масоҳати 5 сотих замин сохта шуда аз 3 ҳуҷра иборат аст. иловатан веранд, ошхона ва ҳаммом дар дохили хона ҳаст. аз роҳи калон 100 метр дур мебошад. маршрути 7 ба пеши хона мегузарад. ҳуҷҷатҳо 100%. атрофи ҳавлӣ маҳкам, дарвозаи калон дорад. нархаш 200 000 сомонӣ. алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантатона пешниҳод кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 1 ошонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар поёни корвон, аниқтараш территорияи гравзавода. нархаш 210 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Корхонтепа, 2 хонага квартира бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва доми нав аст. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 2 хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 10 ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва қарор аст пушти бозори Нихида. шкатур монтаж кардагиай, дари расистки выходной дорад. тиреза фигура дорад. танаи дом шавда гирён мешавад. дом уже тайёрай, метавонӣ ремонт кунӣ, бидрои зиндагӣ кунӣ. рӯ парои гимназия Аминҷон, Нихи, Дружба народов, яъне дӯстии халқода ҷойгир аст. мактаб, садик, донишгоҳ, магазинҳои 24 соата, ресторан рӯ парои домда. даромадгоҳ ва подъездҳои зебо, лифти замонавӣ беовоз 24 соат кор мекунад. насос подачаи об ҳама этажда кор мекунад. гарантияш қатъӣ. системаи филтри об, домофон подъезда, видеонаблюдения, парковка, охрана, майдончаи кӯдакона, чип қатъӣ мешава. ягон одами бегуна дар омада наметавонад. хулас ки бениҳоят чизои бисёр дорад.
ва соҳибаш мегӯяд ки аввал маслиҳат кунед хонагиётон хати баъд занг занед, беҳуда занг назанед. нархи хона 173 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага квартира бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. Хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар Зарнисор. нархаш 225 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, пешакӣ огоҳ мекунам ки ихали нарх барои ин ихали хона ва дар Зарнисор арзон мебошад, бениҳоят арзон мебошад барои ин ихали хона. барои ҳамин ман фикр мекунам ки ин хона дар доми Зарнисоре ки 20 этажае ку дӯстони азиз оли тайёр нестай, назди роҳаи доми хали калонай оли тайёр нест. фикр мекунам дар ҳамун дом ин хона ҷойгир аст, барои он ки ман дидагием ки дар ҳамун дом чандта хонаҳои тайёр ҳастанд, ремонт кардагӣ. Дом оли худаш тайёр нест, лекин мардум ремонт кардагӣ зиндагӣ доранд. барои ҳамин пешакӣ огоҳтон мекунам. И ба хиёли ман ҳам хеле хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ шумояра метавонед ба ҳазур ба ду хонага табдил тиҳен дар дуюмо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. айни ҳол чӣ хеле ки мебинен дома оли сохтмонаш рафтеста оли хелае то будшавиша. нархаш 145 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд се хонага квартира бо масоҳати 85 метри квадратӣ дар нуҳумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт надорад ва ҷойгир аст дар шолка комбинат, доми Ситора. нархаш 300 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кори шумо дар худо нигаҳботон бошад.